бар асоси як тағйири нав дар Кодекси ҷиноятӣ молу мулки он шаҳрвандони Тоҷикистон ки барои ташвиқ ва ширкат дар ҷангҳои кишварҳои хориҷӣ айбдор шудаанд мусодира мешавад. Ҳафтаи гузашта вакилони маҷлиси олии маҷлиси миллӣ ба моддаи 57 Кодекси ҷиноятӣ яъне мусодираи молу мулк тағйирот ворид карданд ки бар асоси он шаҳрвандоне ки дар хариду фурӯши одамону истифодаи силоҳҳои кимиёвӣ даст доранд ва онҳое ки дар ҷангҳои кишварҳои хориҷӣ ширкат мекунанд молу мулкашон мусодира хоҳад шуд. Мусодираи молу мулк инчунин нисбати онҳое татбиқ мешавад ки нияти ширкат дар ҷангҳои хориҷиро доштанд. Тарҳи тағйиру иловаҳо ба Кодекси ҷиноиро рӯзи 11 май дар ҷаласаи парлумон Озода Раҳмон раиси дастгоҳи президенти Тоҷикистон ва узви маҷлиси миллӣ муаррифӣ кард. Ин тағйирот худи ҳамон рӯз бо раъи орои аъзои маҷлис қабул шуд. Баъди имзои президент ин тағйирот ҳукми қонунро касб мекунад. Дар Кодекси амалкунандаи ҷиноӣ барои содир кардани ин ҷиноятҳо мусодираи молу мулк пешбинӣ намешавад. Рӯзи 15 май дар палатаи болоии парлумони Тоҷикистон ба радиои Озодӣ гуфтанд ки тағйироти мазкур бар асоси талабот ва тавсияҳои гурӯҳи татбиқи чораҳои молиявӣ бар зидди пулшӯӣ ва маблағгузории терроризм ва санадҳои дахлдори Шӯрои амнияти Созмони Милали Муттаҳид қабул шудааст. Шадидтар шудани қонун дар ҳолест ки моддаи вижаи муҷозот барои ширкат дар низоъҳои беруна нисбатан нав аст. Соли 2014 дар равҷи хушунатҳои Ховари Миёна ва ҷалби ҷангҳоиён ба сафи гурӯҳи ба ном Давлати Исломӣ дар Сурияву Ироқ хабарҳое дар бораи пайвастшавии шаҳрвандони Тоҷикистон ҳам ба ин ҷангҳо нашр шуд. Бо нигаронӣ аз ин тамоюл мақомот ҳамон сол тасмим гирифтанд муҷозоти сангини аз 5 то 20 соли зиндонро барои хосторони ширкат дар ҷангҳои хориҷӣ ҷорӣ кунанд, то ки аз ин роҳ тавонанд шаҳрвандони дар фикри ҷанг бударо аз роҳ баргардонанд. Аз он замон то кунун додгоҳҳои Тоҷикистон 10 нафарро барои ташвиқи ширкат дар ҷанг ва музвият дар гурӯҳи Давлати Исломӣ ба муҳлатҳои тӯлонии ҳабс маҳкум карданд. Мақомот дар Тоҷикистон мегӯянд ки на камтар аз 1100 шаҳрванди Тоҷикистон ба ин ҷангҳо пайваста то имрӯз хабари кушта шудани 500 нафари онҳо тасдиқ шудааст. Сангинтар шудани муҷозот барои ширкат дар ҷангҳои хориҷӣ дар ҳолест ки додгоҳҳои кишвар дар баробари муҳокимаи гумонбарони узви ДИИШ баъди бозгардонашон ба Тоҷикистон дар ғайби гумонбарон ҳам онҳоро ба ҷавобгарӣ мекашанд.